дар шаҳри Кӯлоб таҳти унвони фурудгароии динӣ ва роҳҳои амалии пешгирии он дар маҳал конференсияи илмӣ амалӣ баргузор гардид, ки дар он роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, намояндаи маркази таҳқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва коршиносони соҳа ширкат варзиданд. гузориши хабарнигоронамон Назирмади Сафар ва Азизуллои Саид дар ин хусус. дар ҳамоиши илмии амалӣ ки дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллои Рудакӣ бо иштироки намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, намояндаи маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, коршиносони соҳа, муовинони соҳавӣ, раисони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб, мудирони бахши дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳо доир гардид, мавзӯи мубрами рӯз ифротгароии динӣ ва роҳҳои амалии пешгирии он дар маҳал мавриди баррасӣ қарор гирифт. нахуст муовини раиси вилояти Хатлон баромад намуда иброз намуд, ки ҳамоиши мазкур дар заминаи татбиқи қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба экстремизму терроризм, стратегияи муқовимат ба терроризму экстремизм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 роҳандозӣ гардид. таъкид шуд, ки президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатиашон ифротгароиро аз падидаи хатарноки иҷтимоӣ арзёбӣ намуданд. сарвари мамлакат таъкид доштанд, ки дар шароити вусъат пайдо кардани равандҳои ҷаҳонишавӣ, тағйирпазирии низоми сиёсии ҷаҳон, мусаллаҳшавӣ бо шитоб, эҳтиром нагузоштан ба истиқлолият, хавфу хатарҳо ба пойдории давлати миллӣ зиёданд. дар чорабинии ҳамзамон коршиносон оид ба терроризму экстремизм, ифротгароӣ, шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ, иштирок дар муноқишаҳои давлатҳои бурунмарзӣ баромад карда иброз доштанд, ки бояд ҳар яки мо нисбат ба амалҳои зишт бепарвоӣ зоҳир накарда чораҳои қатъӣ андешем. гуфта шуд, ки аз мушоҳидаҳо бармеояд аксар ҷавонон бо сабабҳои паст будани маърифати динию дунявӣ ва маблағи ночиз пайрави ҳар гуна ақидаҳо мегарданд ва ё ба хурофотпарастӣ роҳ медиҳанд. дар анҷоми чорабинӣ таъкид шуд, ки ҳадаф аз ин тадбир дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ, тарбия ва ба камол расонидани насли имрӯз мебошад.